Барои одамое, ки хунук гирифтагиан, хунук задагӣ доранд, хунук доранд, простатит, геморрой, барои занҳое, ки аз бемории молочный эрозия, киста, миома танқисӣ мекашанд, фитосвеча овардагем. Фитосвечаи Амонат ҳам барои мардҳо, ҳам барои занҳо. Доставка ба тамоми шаҳрҳоро ҳастай. Нархаш ҳамагӣ 600 рубла. Бо иншаалло бисёр гирен, савдо мешава. Нигоҳ кунем, бародарои азиз, бо иҷа барои простатит оварагем, доруи простатит худша барои воспаление. Ин барои мардако дахл дора. Ина нигоҳ кунем, номи дору простатит, барои хунук гирифтагӣ, воспаление ва первоначало геморрой, барои ҳамаш фоида дорад. Ин иҷода нигоҳ кунен, эпидемниум паста. Инам барои воспаление, хунук гирифтагӣ, қувваи мардиро зиёд кардан ва барои муддати ҳамхобагиро дароз кардан, барои ҳамашай. Бо дар иҷа овардагем Макнун плюс, бо овардагем М плюс. Ҳам М плюс дорем, ҳам Макнун плюс дорем. Дидем, ҳамин доруҳоро дидем. Ҳами ҳамин доруҳо доставка дорам ба тамоми шаҳрҳои Россияра, ба Тоҷикистонам доставка мекунем, иншаалло.